ҳамаи чеҳраҳое ки ҳоло мо дар ин аксҳо мебинем чандин соли умри худро дар зиндон сипарӣ кардаанд. Бархеро нашъамандӣ ва бархе ҳам барои ҷиноятҳои дигар маҳкум ба зиндон шудаанд, вале ҳамаи онҳо ҳоло дар озодӣ барои сохтани як зиндагии нав талош доранд. сарнавишти 18 зиндонии собиқро созмони ҷамъиятии Spin Plus дар намоишгоҳи тасвирие ҷамъоварӣ карда ба маърази тамошо гузоштааст. ин Фаррух аст. ӯ ҳоло ба шустани мошинҳо машғул аст. зиндагиаш бад нест, оиладор аст. бо меҳнати ҳалол хонаводаашро таъмин мекунад. ислоҳ шудааст ва дигар намехоҳад ба зиндон баргардад. пештар ӯ муътоди маводи мухаддир буд, тарзи ҳаёти носолим дошт ва баъдан ба зиндон рафт. бо намоиши акси собиқ маҳбусон ташаббускорони ин тарҳ аз рӯзгори талх, нокомӣ ва ҳамин тавр аз талоши онҳо барои ба по хистан ва пайдо кардани роҳу мавқеи худ дар зиндагӣ қисса кардаанд. бо қиссаи зиндагии маҳбусони собиқ созмондиҳандагон талош карданд таваҷҷӯҳи ҷомеаро ба вазъи ин гурӯҳи одамон ҷалб кунанд. ҳадафи мо ин буд ки ба ҷомеа расонем. маҳбусон ҳам метавонанд узви комилҳуқуқи ҷомеа бошанд. онҳо метавонанд ислоҳ шаванд ва ба роҳи дуруст раванд. мехостем ба ҷомеа расонем ки ҷомеа ҳам бояд ин гурӯҳро хуб қабул кунад. сарнавишти худи Дима ҳам дар намоишгоҳи акси собиқ маҳбусон тасвир шудааст. ӯ ҳоло ба зиндониёни собиқ ва ҳамтақдирони худ барои барқарор шудан дар озодӣ кӯмак мекунад. олим 4 моҳи пеш аз зиндони низомаш сахт берун шуд. ӯ 3 бор маҳкум ба зиндон шудааст. ҳоло мехоҳад барои худ ҷойи коре пайдо ва зиндагиашро таъмин кунад. документома тахт кунам, правора гирам и дар ягон ҷо кор ронанда кор кунам. зиндагиро пеш барам, ба оила мадад расонам. як пажӯҳиши ахир муайян кард ки баъди берун омадан аз зиндон аксари маҳбусони собиқ дар Тоҷикистон зиндагии пурмушкиле доранд. онҳо дар аксар ҳолат бекору бехона ва бесанад монда чун одамони навъи дуввум шинохта мешаванд. аммо бо ошноӣ ба 18 сарнавишти маҳбусони собиқ мешавад гуфт ки бо вуҷуди ҳама мушкилот онҳо рӯҳафтода нестанд ва мехоҳанд исбот кунанд ки ислоҳ шудаанд ва пайи сохтани зиндагии беҳтаре барои худ ҳастанд.